Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад. И бародара ҳоҷат ба шинос карданам нест, лекин бо барои нафароне, ки бори аввал мебинанд, шинос мекунам: Иззатулло Мирзоев, дӯсти азизи мо, бародари қадрдони мо. Тамоми кинои туркӣ, ай Усмон сар кардагӣ, дигаву дига кинои туркида бозӣ кардаги бародармон нав дар Тоҷикистон ба қапш кардем. Рости гап, бародарам ай худи соли 2014 мешиносум. Қати мо клип кардаги, мо клипҳоро мемонум бо ҳамроҳи Ҳасан Чилаву бо ҳамроҳи мо клип ба навор гирифтагӣ будем ҳамун соло ва айни ҳол дар Туркия. Салом ба кулли дӯстон, подписчикон ва мухлисони азиз. Ҳамагии шуморо ма дӯст медорам. Мо имрӯз яке аз инсонҳои ҷангалӣ ҳастем, инсонҳои даҳштӣ ҳастем. Даҳш ҳаракатҳо. Ин бародари мо нав актёр шудеса, беҳад дӯст медорад. Дастгирӣ худатонро фаромӯш накунед, лайк, подписаться. Ва дӯстони азиз, кам кам порча порчаоша мемонем. Ин ай филмҳои туркиш бародари азизи мо. Ана, Иззатуллоҷон, як бор дига хуш омадӣ бо ватани азизмон. Osman Bey'le husumetiniz ayrı bitti. Ку чӣ тасаввурот гирифтед дар Туркия? Чӣ гапу хабаро? Усмону Уртоғлуву дигаву дига. Зинда бош. Саломат бошӣ. Мартаба дигар салом ба кулли дӯстон, подписчикон, Evladım. Дӯстмуроджон ва дӯстмуроджон. Hatunum olmasın. Рости гап, мо вақте ки хай ҳамагӣ медонам, Müsaade edersen gitmek isterim şehzadem. Нишон додем, баъд рафтем соли Emin misin 2017 Zeroltay? Дар Истанбул. Bu yaşananlardan sonra Osman atları da sana huzur vermez. Adam yerine bir Пасмонзад сармон кард, хулоса. Ғалям шид. Бале, баъд инам, хулоса, як 3-4 моҳ пеш ки вақте рафтем, ҳамин экзамен супорданда дигар тоҷик набурдум, қатъи ҳамин супордам. Тоҷик ки набурдум, ҳамун замон гузаштум. Вақте гузаштум, якуми кино Усмонда аввал рафтанда як одами оддӣ будам. Ҳами охрана дани дараш, охрана пишти сари худаш, ай духтараш, ай бачош. Баъд бозӣ кардам, як 5-6 рӯз, 10 рӯз бозӣ кардам, баъд лашкар шудам, баъд омадам урҷаи одам. Мо тамошо кардам, дар як ҷо роли бандита бозӣ доштем. Бале. Бандит ҳам будӣ. Ва дӯстони азиз, ногуфта намонад, ки нафароне, ки синну соли модан, медонанд, ки ба дандонош ҳафт мошина мекашид. Ҳам хел будам, ҳафт мошин ма ба чашмам дидагим, ки ҳафт мошина ба дандонош кашид. Бо навороша мемонам. Ва айни ҳол, ба қавли худмон, молодёжо мегем, ин бародара воқеан намедонанд, намебинанд. Ина бинен, ки хеле ҳунар нест, бигем, дар рӯи дунё ҳам бигем, хато намекунем, дар рӯи дунё хеле ҳунар нест, ки ина бинен, ки дар Москва ина вазн бардорӣ ба дандон, ин қадар мошина кашидан, то автобуса, то троллейбуса кашида буд. Ҳам хел буд ҳамун соло. Дар ҳамин Афғонистонам рафт, Тоҷикистон, бо тамоми ҷора рафта гашта буд. Зиндаву сарбаланд бошед, бародарои азиз, дӯста дидум. Ва ногуфта намонад, ки дар охир дар киное, ки мо ба навор гирифтасем, дар кинои мо бандити калон ҳамияй ва рӯзои наздик пешкаши шумо мегарда кинои «Сири деҳа». Тамошо кунед, ҳаловат. Дастгирихтона фаромӯш накунед. Зинда бошед. Хуш омад як бор дига, дӯсти азизум. Зинда бошед. Зинда бошед.